یک دو سه هستن اکا دارو الو همیشه ایستیم اکا اوه اینجا دا برسه موزیکا سرشید میریم اوکی ای بالای توب نمیگذارونه هر بیا ای بالا تو بگذار اوه شکر اما سوخیم نه من هم دکتر بگم چه بیار همه بختم کنه اکا چاری چاری Qalta. Як десечор, як десечор. Клуби марказии варзиши артиш ва равшани клуб. Тамом.
салом арз мекунам хидмати шумо бинандагони азиз, мухлисон ва алоқамандони футбол. гузориши мустақими мо оғоз мешавад аз варзишгоҳи талко арена аз шаҳри турсунзода. баъди чанд лаҳзаи дигар дар ин варзишгоҳ яке аз бозиҳои аввали даври чорякниҳоии ҷоми тоҷикистон байни дастаҳои клуби марказии варзиши артиши душанбе ва равшани кулоб баргузор мегардад. ҳоло дастаҳо дар майдон ҳастанд ва суруди миллии кишвар садо хоҳад дод. хуб, ҳоло суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳам шунидем. акнун рақобат баъди чанд лаҳзаи дигар оғоз хоҳад гашт байни ин ду даста ва ёдовар мешавем ки дастаҳои мазкур дар ҷоми мамлакат дар даври чорякниҳоӣ қарор доранд. хуб, рақобатҳои даври яшакниҳоӣ бо иштироки ин дастаҳо хеле ҷолиб пушти сар шуда буд. махсусан равшан бар муқобили панҷшер бозӣ кард ва дар бозиҳои сафарӣ анихтараш дар бозиҳои рафту баргашт дар умум бо ҳисоби 8-0 тими панҷшер яке аз дастаҳои заифтарини лигаи олии мамлакатро мағлуб намуда ба даври чорякниҳоӣ рохат гирифта буд. дастаи клуби марказии варзиши артиш бошад дар ин марҳила дар даври чорякниҳоӣ бар муқобили ҳосилот бозӣ кард ва тими ҳосилотро дар ду бозӣ бо ҳисоби 3-0 шикаст дод. бозии аввал хуб байни ин дастаҳо 1-0 буд ба фоидаи клуби марказии варзиши артиш ва бозии дуюм 2-0. бо ин ҳисоб ин даста ҳам ба даври чорякниҳоӣ омад. албатта дастаҳои мазкурро ҳам равшан ҳам клуби марказии варзиши артишро мо агар дар марҳилаҳои болотар аз ин шояд даври нимниҳоӣ ва шояд финалӣ медидем ҷолибтар мебуд. аммо чӣ бояд кард ки ин ду дастаи хуби кишвар ҳоло дар даври чорякниҳоии ҷоми мамлакат муқобили ҳам уфтоданд ва бояд ки рақобат намоянд. инҷо ҳайати дастаи клуби марказии варзиши артишро мебинем. боробарии Шамсиддин Қосимов ки омода кардааст дастаи худро барои рақобат бар муқобили равшани куллоб, бар муқобили дастае ки ҳоло
омодагиҳои худро аз як тараф барои иштирок дар лигаи чемпионҳои дуи осиё дида истодааст. Насрулло Кабиров дувори асосӣ дар бозии дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва дастаи Равшан аст ва хуб ҳоло ҳайати дастаи Равшанро мебинем. Масуд Назарзода сармураббии ин тим аст. Пас аз хуб кашмакашиҳои зиёд, пас аз даъвату ихроҷи зиёди мураббиён, ниҳоят роҳбарияти дастаи Равшани Куло ба хулосае омаданд ки Масуд Назарзода мутахассиси эронӣ ба ҳайси сармураббии ин даста боқӣ бимонад ва дар тим фаъолияти худро идома бидиҳад. Ҳоло Насрулло Кабиров дар маркази майдон инҷо интизор аст ки кай ҳама чиз дуруст мешавад то садаи уштаки худро баланд намояд ва бозии дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Равшан оғоз гардад. Албатта бозӣ шурӯъ шавад, мо дубора ба ҳайати дастаҳо таваҷҷӯҳ мекунем ва ман пурра барои шумо ҳайатҳои тимҳоро хоҳам гуфт. хуб Рустам Нурматов дар канор маълум аст ки ӯ имрӯз дувори чаҳорум аст ва бо дувори марказ машварат карда истодааст, вале ҳама чиз омода аст. Комиссари бозӣ ишора мекунад ки рақобатро шурӯъ намоянд ва садаи уштаки дувори марказ ҳам баланд мешавад. Акнун мо пурра ба ҳайатҳои дастаҳо таваҷҷӯҳ мекунем, чун ин бозии аввал аст. Клуби марказии варзиши Артиш дар он мизбон ба ҳисоб меравад ва аввалан мо ба ҳайати ин даста менигарем. Рақами 1 Шоҳрухҷон Ишбутаев, рақами 10 Бакинде Ҷерард таҳти шумораи 4 Комрон Мирзохон, рақами 20 Комрон Иброҳимов таҳти шумораи 3 Бахтиёр Азимов, 28 Ҷулиус Анани, рақами 21 Вайсиддин Сафаров, рақами 17 Исроил Холов, рақами 18 Абдулло Шарипов, 44 Абдухалил Боронов, 14 Исломбек Исоқҷонов. Сармураббии дастаи клуби марказии варзиши Артиш Шамсиддин Қосимов. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати дастаи Равшани Куллоб. Рақами 55 Евгений Гриценко таҳти шумораи 15 Самуэл Офори, 74 Сорбон Ғиёсов, рақами 20 Азизбек Аитов, таҳти шумораи 20 анықтараш Камол Содиқ, рақами 29 Азизбек Аитов, рақами 63 Шоди Муродов, рақами 23 Ҷамшед Махсумов, таҳти шумораи 44 Давид Моутор, рақами 11 Муҳаммадҷон Раимов, рақами 13 Амирҷон Сафаров ва рақами 9 Матич Кодчо. хуб сармураббии дастаи клуби маркази Равшани Куллоб анықтараш Масъуд Назарзода. Яке аз бозингарони Равшани Куллоб ҳоло осеб дидааст ва ӯ ба кӯмаки хуб духтурон ҳатто ниёз дошт. ҳоло мебинем ки инҷо ба ӯ духтури дастаи Равшан кӯмак карда истодааст. Бозингари дастаи Равшан ба пӯ бармехезад. Албатта инҷо бо дастгирии ҳамтимони худ ва инҷо Масъуд Назарзода дар экранҳои мо шумо аст. суҳбати ӯро бо дувори чаҳорум бо Рустам Нурматов мебинем ва эътироз мекунад. Масъуд Назарзода ҳоло эътироз дорад. хеле нигарон аст ба хотири бархӯрде ки бо бозингари ӯ буд. акнун садаи уштаки дувар баланд мешавад ва рақобат оғоз мегардад дубора аз қисмати майдони дастаи Равшан.
ҳамлаи дастаи равшанро мебинем. эътибор мешавем ки капитан Муҳаммадҷон Раҳимов аст дар ин бозӣ. пас ба дарвозабон. бояд гуфт ки ҳамагӣ чанд рӯз пештар ин ду даста байни ҳам бозӣ доштанд дар доираи рақобатҳои лигаи олии мамлакат ва он бозии 42-юмин дар таърихи рақобатҳои байнихудии ин даставо буд. Шамсиддин Қосимов ҳам барои мо аз ҷониби коргардон нишон дода мешавад. сармураббии дастаи клуби марказии варзиши артиш, собиқ бозингари ин тим ва умуман ӯ яке аз бозингарони бисёр хуб дар футболи тоҷик буд чандин соли ахир. ва Зарипов онҷо голи ягона дастаи Равшанро зад. Тими Равшан дар хонаи худ бо ҳисоби 1-0 клуби марказии варзиши артишро мағлуб намуд. бо ин ҳисоб дастаи Регарта даст баъди пирӯзӣ ба даст оварданаш тавонист ки дар ҷадвал баробар шавад бо клуби марказии варзиши артиш. агар пирӯз мешуд клуби марказӣ бар муқобили дастаи Равшан, пас дар ҷои дуюм ин даста боқӣ мемонд, вале Регарта даст низ ҳоло баробар мешавад бо ин тим ва Равшан бошад айни ҳол дар лигаи олӣ дар ҷои панҷум қарор дорад. боз як қоидавайронкунии дигар бозингарони клуби марказии варзиши артиш аз оғози рақобат бо қоидавайронкуниҳо бозиро шурӯъ карданд. мухлисони дастаи Равшан имрӯз дар варзишгоҳ ҳузур доранд ва онҳо голро интизоранд. аз ҳамин фурсат, аз ҳамин имконият таваҷҷӯҳ мекунем. зарба ҷониби дарвоза ва гол! Муҳаммадҷон Раҳимов чӣ шоҳкории олие дар иҷрои ин бозингар ва ҳисоб аллакай дар дақиқаи ҳафтуми рақобат кушода мешавад. чӣ қадар голи зебо буд дар иҷрои дастпарварони Масъуд Назарзода. Шоҳрухҷон Эшбутаев дарвозабони дастаи клуби марказии варзиши артиш гӯё ки барои тамошо кардани ин гол ба майдон омада буд. аҷаб як голи зебо баъди чунин як зарбаи сахту дарвозакӯб ба самти дарвозаи клуби марказии варзиши артиш. дар ин дарвоза агар бузургтарин дарвозабонони дунё аз ҷумла Мануэл Нойер ё ин ки аз қабл агар бигирем Касилиас, Буфон ё Оливер Кан ё кадом як дарвозабони дигар мебуд, ин зарбаро баргардонда наметавонист. 0-1 Равшан ба пеш мебарояд. оғози ин бозӣ барои мо шумо кафолат медиҳад ки ин рақобат як бозии оддӣ нахоҳад буд. балки дастаҳо дар ҳақиқат омаданд ба даври чорякниҳоӣ то ин ки як бозии зебо нишон медиҳанд. акнун мухлисони дастаи Равшанро мебинем ки аз масофаи тақрибан бештар аз 250 километр роҳ омаданд, ҳатто наздики 300 километр бигӯем шояд дуруст бошад, барои дастгирии дастаи худ. аз вилояти Хатлон ба водии Ҳисор омаданд онҳо. ҳамроҳ бо дастаашон то ин ки дастгирӣ намоянд Равшанро ва арзиши ин қадар роҳи тӯлониро тай кардан дар ин ҳавои гарми тобистон дошт. воқеан ин голе ки буд, ин маъз тӯҳфае буд, ин маъз мукофоте буд ба хотири аз ин роҳи дур омадану дастгирӣ кардани дастаи Равшан. рақобат идома меёбад. ҳуҷуми навбатиро мебинем. дар иҷрои бозингарони Равшан ҳоло ҳамла метавонист сурат бигирад, аммо Амирҷон Сафаров ба тӯб нарасид дар он ҳолат. ҳоло Сафаров фишор меорад ва қади буд ки тӯбро аз назди пои Анани Ҷулиус бигирад, аммо ӯ муваффақ нашуд дар он ҳолат.
хуб дар маркази майдон ва бозигарони клуби марказӣ тӯбро мегиранд инҷо, махсусан кумрони мирзохон, паси ӯ ба дарвозабон Ишбутаев ҳанӯз фикр мекунам баъди он зарбаи Муҳаммаҷон Раимов ба худ наомадааст. Ба прессинг мегузаранд бозигарони тими Равшан дар ҳамин вазъият. ҳамлаи навбатиро мебинем дар иҷрои клуби марказӣ. тӯб аз майдон берун мешавад, аут ба фоидаи дастаи мизбон дар қисмати майдони Равшани Кулоб. ҳамлаи дурударози бозигарони клуби марказии варзиши артишро бартараф карданд футболбозони Равшани Кулоб ва дубора ба маркази майдон меоянд барои фишор овардан. ин гуле ки дӯстони азиз чанд лаҳза пештар мо дидем ва дар фурсати муносиб ман бовар дорам ки коргардон чанд бори дигар голи зеборо барои бинандагоне ки баъдтар ба шабакаи мо пайваст шуданд ҳатман такроран нишон хоҳад дод. ин гол ҳатман барои мухлисони дастаи Равшан албатта ки хеле ҷолиб ва хурсандиовар аст, аммо барои рақибони ин даста махсусан дар лигаи чемпионҳои дуи Осиё ки баъди чанде шурӯъ хоҳад гашт метавонад як зарбаи равонӣ ҳам бошад. дастаҳои Алвақра, Мухун Баган ва Трактори Табриз ин се тиме ҳастанд ки дар гурӯҳи А бар муқобили Равшан қарор доранд дар лигаи чемпионҳои ду ва онҷо албатта аз ҳамин ҳоло ман бовар дорам ки рақибони дастаи Равшан ҳатман бозии ин дастаро тамошо мекунанд то ин ки чизе биомӯзанд. ва яке аз қисматҳои хубии кор барои дастаи Равшан наздикои ман ин аст ки Равшан бар муқобили Трактори Табриз бозӣ хоҳад кард бар муқобили он дастае ки аз кишвари Эрон аст ва агар хато накунам Масуд Назарзода ҳамчун ювари як сармураббии ин даста замоне кор карда буд бо ин тим ва барои ӯ рақобат кардан ва дастаи Равшанро омода кардан махсусан бар муқобили Трактори Табриз нисбатан осонтар хоҳад буд. ҳарчанд дастаи Трактор яке аз тимҳои хеле хуби Эрон ҳамин ҳоло гуфта мешавад ва ин мавсим махсусан ҳаёти худро бисёр пур хоҳад кардааст. ҳатто бо даъват кардани Алиризо Беронванд дарвозабони тими мунтахаби Эрон. Мухун Баган ва Алвақра низ дастаҳое ҳастанд ки албатта агар аз Равшан камтар набошанд, аниқтараш аз Равшан бештар набошанд, агар камтар нестанд. ба ҳамин хотир дастаи Равшан дар ин бозиҳо фикр мекунам марҳилаҳои омодагиро мегузаронад аз як тараф барои бозиҳои лигаи чемпионҳо ва ҳадафи асосии дастаи Равшан ҳам аз гурӯҳи худ баромадан аст. албатта барои қаҳрамон шудан онҷо мушкилии зиёде пеш меояд барои дилхоҳ даста, ба хотире ки ҳама тимҳо қариб ки ба ҳам баробаранд. дастаҳои пурзур ҷудо шуданд барои худ лигаи чемпионҳои элитаро ташкил карданд ва дастаҳое ки қариб ки дар як сатҳ қарор доранд акнун дар лигаи чемпионҳои ду бозӣ мекунанд. Сипоҳони Эрон яке аз дастаҳои хуб аст ки онҷо Ваҳдат Анонофи мо бозӣ мекунад. дастаи Истиқлоли шаҳри Душанбе яке аз муддаиёни асосӣ гуфта мешавад, Насафи Ӯзбекистон ва умуман дигар дастаҳое ки дар ин мусобиқа ҳастанд. Чомбуки Онде Моторс яке аз дастаҳои пурқувват дар ин мусобиқа аст. хулоса Равшани Кулоб дар ин бозиҳо, яъне бозиҳои ҷоми Тоҷикистон ва баъдан лигаи олии мамлакат агар бозие дошта бошад қабл аз баргузории бозиҳои лигаи чемпионҳои дуи Осиё, ин бозиҳоро ҳамчун марҳилаи омодагӣ бояд пушти сар кунад дар баробари он ки ин бозиҳо натиҷаҳояшон хеле муҳиманд барои дастаи Равшан. қоидаи бозӣ вайрон нашуд баъди ин бархурде ки буд. ҳоло клуби марказӣ ба ҳуҷум хоҳад рафт. дар ин вазъият Самуэл Офори намегузорад
ки бозингарони рақиб дар ҷаримагоҳ муваффақ бошанд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи клуб марказии варзиши Артиш. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин вазъият. бозингарони дастаи равшан дар дохили ҷаримагоҳ мавқеъ мегиранд. аз ҳайати эҳтиётии дастаи равшан аллакай баъзе бозингарон омода шуда истоданд. атари бозигузорӣ аз ин зарбаи кунҷӣ истифода мешавад. партоб ба ҷаримагоҳи равшан. офори аввалин шуда ба тӯб расид дар он вазъият. Анани пасю ба канор, боз як партоби дигар дар розабон. Гриценко ба пеш меояд ва ин ҳолатро бартараф мекунад. نوبتی دسته روشن رو میبینیم. محمد جان رحیموف پسیو با مرکز جریمه‌گاه و برطرف میشود این حالت. اوت با فوده کلوب مرکزی ورزشی ارتش. مخلصون دسته روشن بسیار عالی دسته خود را دستگیری دارند. در همین حالت و البته که بعد چونین گل که در خوب دقیقه هفتم رقابت بود می‌سازد که چونین دستگیری هم باشه. توپ زده از میدان بیرون کرده میشود. باز یک ضربه کنجی دیگر. توجه میکنیم اکنون به ضربه کنجی نوبتی. از کنجی میدان این حالت رو بختیار عظیموف خب اجرا خواهد کرد، یعنی ضربه کنجی رو اجرا خواهد کرد. با جریمه‌گاه طرف شد اون حالت. اختیار پسیو با مرکز بازیگران روشن موقع آزاد نمیدهند در این حالت. در اختیار بازیگران روشن. محمد جان نه، این محمد جان رحیموف نبود، بلکه ماتیچ کودچو بود. اما نوبتی رو میبینیم. پس برای رحیموف محمد جان کمی دیرتر به توپ رسید در این وضعیت. وگرنه او میتوانست که پاسی خوبی هم بدهد در همان حالت و یک وضعیت خوفناک دیگر رو به میان بیارد.
аут. дар ҳол ту ба бозӣ оварда мешавад. Раҳимов паси ӯ ба марказ. топ қарор мегирад ҷамшед. пас ба ақиб. сиддиқ камол бисёр хуб тавонист пас дода ба маркази майдон ва баъдан қоидаи бозиро Вайсиддин Сафаров вайрон кард. توپ در اختیار بازیگران کلوب مرکزی ورزش ارتش. محمدجان رحیموف به جریمه‌گاه وارد می‌شود از نو و او امکان نجات برای پاس دادن پرتاب ضربه به سر و توپ از پهلوی دروازه می‌گذرد. حمله‌گری مرکزی матич Котчу бо сар зарба зад баъди паси бисёр хуб дар иҷрои Раҳимов. бубинед дар ин вазъият дар ҳоли хубтар интизори туп буд бозигари шумораи 13 Амирҷон Сафаров, аммо туп ба Амирҷон Сафаров наомад ва матич кӯшиш кард ки худаш зарба бизанад. зарбаи задаи ӯ бошад аз паҳлӯи дарвоза гузашт. дар он ҳолат зарбаи Евгений Гриценко. خودای بازی ویران گردیده است. این حالت رو ما میبینیم. البته که اونجا افساید بود و افساید هم خودای ویران کنی باید سال میرود. ҷуминавати клуб марказии варзиши артиш туп аз майдон зада берун карда мешавад аз ҷониби бозингари равшан ва инҷо қоидаи бозӣ вайрон нашуд магар расиши Дэвид Моутор. бале расиши Дэвид Моутор буд ба бозингари клуб марказии варзиши артиш. ҳоло мебинем шояд коргардон саҳнаи такроре дошта бошад барои мо, вале ба ҳар ҳол он вазъият акнун пушти сар шуд. довар ҳам таваҷҷӯҳи зиёде накард ва ҳуҷуми навбатӣ дастаи клуби марказии варзиши артиш инҷо қатъ карда мешавад. Шодӣ Муродов тавонист ки тӯбро баргардонад ба дастаи худ ва зарбаи Евгений Гриценкоро мебинем. бозӣ бар муқобили Муҳаммадҷон Раҳимов инҷо вайрон шуд дар маркази майдон ва корти зарди навбатӣ нишон дода мешавад. ин дафъа ба Бахтиёр Азимов ба бозингари шумораи 3 клуби марказии варзиши артиш. Комрони Мирзохон сарвони дастаи клуби марказии варзиши артиш ҳоло эътироз мекунад ба довар барои корти зард нишон доданаш. аз маркази майдон ҳоло бозингарони дастаи равшан аз ин зарбаи ҷаримавӣ албатта ки кӯшиш мекунанд истифода намоянд. боз як қоидавайронкунии дигар.
توجه میکنیم حالا به این فرصتی که به میان اومده است. این دفعه دو نفر در نزدیک توپ قرار دارند. طوری بازیگزاری از این ضربه استفاده میبرند، از این ضربه جریمه‌ای و پرتابی اخیر در اجرای جمشید مقسوموف کمی خطا رفت و توپ از میدان بیرون گردید. خب در مرکز میدان دوم می‌یابد. و بازیگران کلوب مرکزی ورزش ارتش به حمله نوبتی خود آغاز می‌بخشند. این دفعه امکان است اما توپ را در میدان نگه داشتن نمی‌تواند عبدالله شریپوف. و در قسمت میدانی دسته روشن ادامه دارد. ساموئل اوفوری اولین شده و توپ رسید در این وضعیت. لما بولودا حمله دیگر و عبدالله شریپوف این دفعه ضربه کنجی کار میکند با فایده دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش. توجه میکنیم با ضربه کنجی نوبتی. از کنجی میدان توپ باید با بازدار وارد شود از جانب بختیار عظیموف. پرتاب به جریمه‌گوی دسته روشن امکان برای زدن ضربه است. پس باقی موقع گذاشتن میشود برای یک ضربه خوب جانبی دروازه روشن، اما اکنون امکانیت برای بازیگران روشن کلوب برای رفتن به عکس الحمله. امیرجان سفرف نتوانست که از بازیگران رقیب پیش گذرد و با توپ صاحب شود در اون وضعیت. ساموئل اوفوری آخرین دفاعگر دسته روشن بود در این وضعیت که توانست این حالت رو برطرف کرده. خود بازی ویران کرده می شود و دوباره رول رفتی بازی رو من می کند. اینجا ما اعتراضی جرارد باکیندی رو می بینیم. بینامتی دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش با یک ضربه خیلی عالی جانبی
дарвоза аммо дуртар меравад ин зарба аз дарвозаи Гриценко ва бозам бидуни заҳмат дар назди дарвозаи худ боқӣ мемонад ин дарвозабон. Санаи такрорро мебинем. Паси Комрон Иброҳимов буд бисёр хуб ба канор ва баъдан зарбаи Абдухалил Боронов ки аз дарвоза дуртар рафт. Абдухалил Боронов яке аз бозингароне аст ки дар хати ҳамла метавонад имкониятҳоро ба хубӣ истифода барад, вале то ҳол аз ҷониби дифоъгарони дастаи Равшан барои ӯ чунин имкониятҳо дода намешавад ки масалан дар кадом як мавқеи майдон холӣ бошад. Просто сеть. рақобат дар марказ ва инҷо Матич на он қадар хуб пас дод. ҳамлаи навбатии клуби марказии варзиши артишро мебинем. Боз як имконияти дигар, боз як зарбаи дигар ҷониби дарвозаи Равшан. Исломбек Исоқҷонов ин дафъа зарба зад. бо эҳтимоли зиёд ту ба дасти Евгений Гриценко расид. дар ҳол ту аз кунҷи майдон ба бозидар оварда мешавад ва имконият ҳаст барои ирсоли навбатии ту ба ҷаримагоҳи Равшан. фурсат дарвозабон аввалин шуда ба туп расид. Орҷон Сафаров на ӯ натавонист тӯбро бигирад, вале ба ҳар ҳол тӯб дар ихтиёри бозингарони Равшан боқӣ мемонад. Матич суратафзоии ӯ зарбаи Шӯрухҷониш Бутаев аз марказ Девид Мутор тӯбро мегирад. паси ӯ ба Муҳаммадҷон Раҳимов. Самуэл Офори аут ба фоидаи клуби марказӣ. дахези ҳуҷуми рақобат идома дорад. ҳисоб 0-1 ба фоидаи Равшани клуб. ва пас аз дақиқаи 20 бозингарони клуби марказии варзиши артиш фаъолтар шуданд ва бозии беҳтар ҳам доранд. пайваста дар ҳуҷум қарор дорад ин даста. ҳоло Абдулло Шарипов аз канор бо туп аут ба фоидаи клуби марказӣ. партоб аз аут. Абдухалил Боронов масалан ин Исломбек Исоқҷонов буд ки аз по афтонда мешавад. зарбаи ҷаримавӣ ҳатто ин баробар бо зарбаи кунҷӣ ҳам ҳаст. ки иҷро хоҳад кард ин зарбаро. дарвозабони дастаи Равшани клуб бо бозингарони худ бо дифоъгарон омодагӣ мегиранд барои бартараф кардани ин вазъияте ки ҳоло ба миён омад. ходаи бозиро вайрон кардааст дар ин ҳолат Ҷамшед Махсумов ки дар назди туп қарор дорад. бозам Бахтиёр Азимов. садошаки довар. зарбаи хеле баланд. туп дар майдон боқӣ мемонад ва рақобат дар ҷаримагоҳи дастаи Равшан идома меёбад. фурсат дода нашуд барои задани як зарбаи дигар. туп ба маркази майдон равон карда мешавад аз ҷониби бозингари дастаи Равшан. Бахтиёр Азимов бо туп. паси ӯро мебинем ба Ҷерард. исоли навбатии ба Кинде. ба хати ҳамла имкон аст барои идома додани ин ҳуҷум. то охир муборизаро идома медиҳад Сурбонғ Юсуф ва тӯбро дар ихтиёри дастаи Равшан нигаҳ медорад. Девид Мутор. иштибоҳи ӯро мебинем дар иҷрои пас. Абдулло Шарипов наздик мешавад ба ҷаримагоҳи Равшан, аммо ӯ дар ин ҳолат аз Камол Сиддиқ гузашта натавонист. як ҳамлаи дигари дастаи Равшан дар марҳилаи оғӯзшавӣ буд ки тӯб аз майдон зада берун карда шуд. Шоди Муродов аз аут тӯбро ба бозӣ медарорад, аммо ӯ ба ки пас дод? на инҷо медонист ки бозингари клуби марказии варзиши артиш дубора тӯбро ба авт равон мекунад. акнун фаҳмидем ки намедонист. мардибаи дуюмам ҳамон гунае ки навбати аввал тӯбро аз аут ба бозӣ дароварда буд, бозам амал кард.
پس محمدجان رحیموف با شدی مذاکره دیگر با جریمه‌گاه کلوب مرکزی ورزش ارتش امکانیت برای بازیگران روشن میتوانست به میان بیاید اما اون حالت بعدا برطرف شد. واسیدین سفارов پاس داد به دروازه‌بان و اکنون از کنار با هجوم خواهند رفت بازیگران کلوب مرکزی ورزش ارتش. ساموئل اوفوری توانست که به دروازه‌بان پاس بدهد به یوگنی گریتسنکو. خود بازی رو بازیگری دسته روشن ویران کرده است. باز یک خود ویران کنی دیگر این دفعه از جانب کمال صدیق و اسلام جان ایسوق جونوف از پا افتانده شد. اولین کارت زرد به بازیگری روشن از تیم روشن. کمال صدیق اولین بازیگری است که والا کارت زرد گرفته است. پرتاب به جریمه‌گاه دسته روشن. کم نفهمی ولی بین بازیگران هست. ای محمود و ماتیچ اینجا با داور صحبت میکند. بعد ادامه می‌یابد اوت با فوت دسته روشن. محمدجان رحیموف ایتون صورت و او البته میخواد اینجا حتی ضربه جریمه داده شود با فوت دسته روشن به خاطری که خوفناک بازی کرده است بازیگر کلوب مرکزی ورزش ارتش. پرتاب از اوت محمدجان سفارov پس باقی بازیگزاری نوبتی بازیگرانی روشن را میبینیم. دیوید موتور در مرکز جریمه‌گاه در مرکز میدان بود، یعنی او در مرکز قرار داشت و دروازه‌بان روشن را ببینید در کدام موقع است اینجا. نویر در چمپیونات تاجیکستان اگر بگوییم با حق داریم یا نه؟ مخلصانی که البته فوتبال تماشا میکنند، مخلصانی فوتبال رو من در نظر دارم، همگی خوب میدونند خصلت مانوئل نویر رو که در بسیاری از حالت‌ها میخواهد با بازی همراه شود، در بسیاری از حالت‌ها تا با مرکز میدان میآید، ولی او در بوندسلیگای آلمان است و در تیم منتخب آلمان در لیگ عالی تاجیکستان باشد. حالا این کارو یوگنی گریتسنکو انجام میدهد. ساموئل اوفوری محمدجان رحیموف توپ را درست گرفتن نتوانست رحیموف و ما هجومی دسته روشن را ندیدیم. رقابت در مرکز میدان خود بازی رو بازیگر دسته روشن ویران کرد. اکنون ادامه می‌یابد رقابت و در حال بازیگران کلوب مرکزی میخواهند به هجوم بروند. پس اسرائیل خولوف باقی واسیدین سفارov شدیم مرودوف یگانه کاری که در این حالت میتوانست انجام بدهد این بود که توپ رو زده از میدان بیرون نمود. واسیدین سفارov اختیار از این مفهم با او کمک میکنند در این وضعیت. نظر ادام عبدالله شریفوف بود. دیوید موتور پسی او با مرکز عکس الهجوم نوبتی دسته روشن آغاز می شود. در این وضعیت باید در حال با محمدجان رحیموف پاس داده شود. نه رحیموف عقیب مانده لکه ولی حمله ادامه می‌یابد. امیرجان سفارov پاس با ماتیچ امکان است برای یک ارسال خوب از این نوع. ماتیچ چیکار میکند؟ پسی او با مرکز میدان
موتور از دو نفر گذشت. شدی مرادov. پرتاب نوبتی او رو میبینیم. روز جنوبی دروازه و توپ در دستی دروازه‌بان. دقیقه 40 رقابت ادامه دارد. حساب نمونه 0-1 در این بازی. هجوم جوابی کلوب مرکزی رو میبینیم. عبدالله شریپов پاس یوباقی. اسلامبек исоқҷонов مجبور میشد که توپ رو پورا باقی برگرداند. اوت به فایده کلوب مرکزی. باز هم خود بازی ویران کرده می شود از جانب بازیگران روشن. اینجا محمد جان رحیمов و سفرов اعتراض میکنند و نصرالله کبیرов داوری بازی امروزه. محمد جان رحیمов با تنهایی دیوارچه دفاعی رو میسازد و 6 نفر از بازیگران کلوب مرکزی ورزش ارتش در نزد جریمه‌گاه روشن هستند. وایسیدین ارسال سفرов با جریمه‌گاه روشن. امکانیت ضربه با اصول قیچی خیلی زیبا، اما عبدالخلیل بارونов رو میبایست تنها توپ رو قبول کند. کسی با او نبود، او تنها بود و آزادانه بعداً جانب دروازه یوگنی گریتسنکا ضربه بزند. افساید نبود. آخرین بار توپ با بازیگر دسته روشن رسیده بود، اما چنین یک امکانیت خوب از دست رفته. حمله نوبتی کلوب مرکزی ورزش ارتش. بازم دروازه‌بان فاول میشود و توپ رو میگیرد. او رقابت در قسمت میدانی کلوب مرکزی ورزش ارتش ادامه می‌یابد و توپ در اختیار بازیگران روشن. محمد جان رحیمov حرکتی از طریق مرکز، پاسی نوبتی در اجرای او، اما با کینده این حالت رو برطرف کرد. کمال صدیق شدی مرادov کوشش میکند که توپ رو بگیرد اما نمیتواند. دیچ رقابت با دو نفر توپ رو گرفته توانست این بازیگر پس به مرکز. امکانیت نوبتی برای بازیگران روشن. فرصت است برای زدن ضربه و ضربه نوبتی زده بازیگر روشن با پای دفاعگر میرسد و از میدان بیرون میشود. بسیار عالی. ماتیچ توپ رو گرفت، بعدا او فرصت پیدا کرد که پاس بدهد به امیرجان سفرov. خود امیرجان سفرov از نزدیک خط جریمه‌گاه میتوانید ضربه بزند جانبی دروازه، اما او باز تصمیم گرفت که با بازیگر دیگر یک از کنار آزاد از پاس بدهد و این بازیگر با احتمال زیاد جمشید مخصومov بود که درست و دقیق ضربه زدن نتوانست. به هر حال ضربه کنجی است با فایده بازیگران روشن. خود محمد جان رحیمov در کنج میدان قرار دارد. برای ضربه کنجی رو اجرا کردن، توپ رو با بازی در آوردن از این موقع. پرتاب برطرف می شود ولی فشار بازیگران روشن همانو هست در نزد جریمه‌گاه کلوب مرکزی ورزش ارتش. بکنده باز یک ضربه دیگری او رسیدین سفرov پس به کنار
имконият барои Исломбек, паси ӯ ба канори рост, имкон аст барои идома додани ҳамла. Абдулло Шарипов дар ҷаримагоҳ, паси навбати ӯро мебинем ва ин вазъиятро Самуэл Офори бартараф карда тавонист. Офори, Девид Моутор тӯбро дар ихтиёри бозингарони Равшан нигоҳ дошта тавонист. Моутор ва акнун қоидаи бозӣ аз тарафи Матич вайрон мешавад. охирин дақиқаи қисми якуми бозӣ идома дорад. бозингарони Равшан комилан фурсат доштанд ки дар ҳамин дақиқаҳо бо ҳисоби 0-2 пештафт бошанд. ҳамлаи навбатиро мебинем дар иҷрои бозингарони клуби марказии варзиши Артиш. Муҳаммаҷон Раҳимов дар марказ ӯ бо тӯб қарор дорад. Пас ба Канор, Ҷамшед Мақсумов, имконият барои Матич, аммо дар ҳолати офсайд қарор дошт ва ҳамзамон тӯбро дуруст қабул карда натавонист. қисми якум тамом мешавад ва ҳоло бо эҳтимоли зиёд довар, ман 2 дақиқа гуфтани будам ки аллакай 2 дақиқаро нишон дод довар. 2 дақиқа илова шуд. қисми аввали бозӣ Азбек Ҳаитов, Ошоди Муродов, сиё ба Ҷамшед Мақсумов, Мирбек Сафаров. Муҳаммаҷон Раимов метавонад ҳамларо идома бидиҳад, ҳарчанд қоидаи бозӣ вайрон шуд бар муқобили Сафаров. Пас ба ақиб Ҷамшед. Офори, Девид Моутор, ҳуҷуми навбатиро мебинем. Муҳаммаҷон Раҳимов, паси ӯ бо пои рост, албатта бо пои рост он қадар хуб бозӣ карда наметавонад Муҳаммаҷон Раҳимов, вале инҷо кӯшиш кард ки пас бидиҳад. Ҷамшед Мақсумов тӯбро аз даст дод ва аксҳуҷуми навбатии клуби марказии варзиши Артишро мо метавонем бубинем акнун. Исломбек, қоидаи бозӣ бар муқобили ӯ вайрон карда мешавад аз ҷониби Азизбек Ҳаитов. дар дақиқаи дуюм илова кардаи довар, яъне дар сонияҳои охири қисми якум имконияти хуб барои бозингарони клуби марказии варзиши Артиш. Вайсиддин Сафаров, партоби ӯ ба ҷаримагоҳи Равшан, имкони задани зарба дода намешавад, вале як зарбаи кунҷии дигар ҳаст ва 15 сония дигар вақт. охирин имконияти бозингарони мизбон дар нимаи якум. ҳатто ба ҷаримагоҳ бозам фурсат дода намешавад ва инҷо ҳатто зарбаи кунҷи ҳам нест дигар. тӯб аз пои бозингари клуби марказии варзиши Артиш аз майдон берун шудааст. акнун садои шакидовар баланд мешавад. дӯстони арҷманд, қисми якуми бозӣ дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Равшан бо ҳисоби 0-1 ба поён мерасад ва голи ягонаро Муҳаммаҷон Раимов дар оғози ин рақобат аз зарбаи ҷаримавӣ зада буд. ҳоло акнун мо каме истироҳат мекунем ҳамроҳ бо дастаҳо ва қисми дуюми бозиро интизор мешавем.
Barmaka guftumuz. Akaya kamdan guftuki o. Kimede kaçtı? Hatarına kıskanalım. Kadar sonra. Hatarına kıskandı. Name bilirse, name şöyle var. YouTube kanalında var.
도로 당겨보셔. دوستان عزیز ما برمیگردیم به قسم دومی بازی دسته‌های کلوب مرکزی ورزشی ارتش و روشن کلوب. بعد نیمه اول حساب 0-1 با فایده دسته روشن است. حالا تغییرات می‌شود در هیئت دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش. اودیلوف با میدان میآید اینجا و همچنین بازیگر شماره 77 محمد ایسویف وارد رقابت می‌شود. عبدالخلیل بارانوف باشد از میدان گرفته شد در همین حالت. خب محیدین اودیلوف و محمد ایسویف دو بازیگر به میدان برآمدند. اکنون قسم دومی بازی شروع می‌شود بین دسته‌های کلوب مرکزی ورزشی ارتش و روشن و ما شما طول 45 دقیقه دیگر رفتی بازی این دسته‌ها را تماشا می‌کنیم از ورزشگاه تالکو آرنا از شهر تورسونزوده. بعد نیمه اول حساب 0-1 است و گل یگانه دسته روشن را در قسم یکم رقابت محمد جان رحیموف زده بود در دقیقه هفتمی بازی بود اگر خطا نکنم و با یک گل زیبای من باور دارم که این گل زیباترین گل در جام تاجیکستان خواهد بود. با یک گل دستش رو با پیش بود و با همون قسم یکم جنبست گردید. البته این بازی اول است در دور چهارک نهایی و دسته‌ها بین هم بازی جوابی هم دارند که بازی جوابی روزی سیوم یعنی هفته آینده در ورزشگاه مرکزی شهر کلوب در کلوب آرنا دویر خواهد گشت و اونجا ما بازی جوابی را بین دسته‌های روشن و کلوب مرکزی ورزشی ارتش خواهیم دید. بختیار عظیموف از یوبا مرکز روشن کلوب قسم دوم را از دقیقه اول پورا در خط دفاع آغاز میکند. عزیزبک حیطوف پس یوباقی صدیق رو به دروازه‌بان روان کرد و ضربه دروازه‌بان را هم می‌بینیم. دوید موتور پس سوی جانبی محمد جان رحیموف توپ دقیق با نزد پای محمد جان رحیموف میآید. رحیموف پس سوی به کنار جمشید مخصوموف کاپیتان دسته دوباره با توپ قرار دارد. پس پورا باقی بازی کم ابراز باز زمین هم کردم و بازیگران تیم روشن کوشش میکنند که پیش از همه در آغاز قسم دوم توپ رو ایداره نمایند. حمله نوبتی دسته روشن رو میبینیم که این اولین هجوم بسیار دسته روشن هنوز فعالند برای دستگیری دسته خود و آنها اینجا میبینیم که چگونه دستگیری کرده ایستادن دستهشون رو.
аут با فایده کلوب مرکزی ورزشی ارتش. باز هم توپ از میدان زده بیرون کرده می شود و اینجا هم اوت با فایده تیمی کلوب مرکزی ورزشی ارتش است. حالا در آغاز قسم دوم بازیگران کلوب مرکزی ورزشی ارتش بیشتر خود را فعال نشان داده ایستادند، مخصوصا در اداره کردن توپ. ماتیچ پس برقی بود و محمد جان رحیموف اوت با فایده دسته روشن یکی خود بازی بیرون کرده شد در این حالت. در آغاز قسم دوم حالا برای بازیگران روشن حتی امکانی با عکس الهجوم ها رفتن خیلی کم است. توپ جریمه گوی دسته روشن، توپ از میدان بیرون گردیده است. کمک داور این چیز رو اشاره میکند از کنج میدان. خب در مرکز میدان دوم میومد عزیز بک حیاتف مجبور شد که دوباره باقی پاس بدهد و حمله نوبتی دسته روشن آغاز میگردد. باز هم ماتیچ نمیتواند حمله دستش روی دوم بخشیده و اینجا خود بازی ویران میشود. یادآور میشویم که در دور یشگنیویی دسته روشن بر مقابل تیم پنچر بازی کرده بود. البته اونجا هم بازی رفت و برگشت بودند. بازی اول بین این دسته با حسابی 6-0 با فایده روشن و پایان رسید و بازی دوم با حسابی 2-0. عموما با حسابی 8-0 در دو بازی در دور یشگنیویی پنچر شکست خورد از دسته روشن. کلوب مرکزی ورزشی ارتش باشد در دور یشگنیویی بر مقابل حاصلات بازی کرد. البته بازی این دسته ها جالب‌تر بود و با حسابی 3-0 در دو بازی کلوب مرکزی ورزشی ارتش توانست بر مقابل حاصلات فرخار ظفر یافته و بعد دوری چهارگانه‌ای روی خود را هموار کرد. البته از میون دسته‌هایی که در دوری هشتگانه‌ای شماره گل‌های زیاد زدند پس از دسته خوجان ما از این تیم روشن بود. البته پس از دسته‌های استقلال و خوجان در نخترش استقلال 14-3 از خطر شکست داد در دو بازی 6-1 و 8-2. روشن باشد 8-0 شکست داد رقیب خود پنچر رو. خوجان باشد 13-1 تیم فایسکند رو مغلوب کرد. بعدا در میون بازی روشن و دوشنبه 83 رو هم باید قید کنیم که 7-2 شد در نهایت کور و در دور چهارگانه‌ای عموما در برابر دسته‌هایی که در لیگ اولی هستند از لیگ یکم نیز بعضی از دسته‌ها هستند، مخصوصا شادمانی حصار رو باید بگوییم
ки дирӯз бозии аввали худро дар ин марҳила бар муқобили Регарта дастгирӣ кард ва онҷо бо ҳисоби 1-0 ин даста шикаст хӯрд. Албатта бозии ҷавобии ин тим рӯзи сеюм дар назар аст. Вахш бо Хуҷанд 1-1 карданд. ҳоло Истиқлол боиса Равшан бояд бозӣ кунад. Фардо ва хуб ҷуфти дигар клуби марказии варзиши Артиш ва Равшани Кулов ҳастанд ки яъни ҳол мо бозии аввали онҳоро дида истодем. бозии ҷавобии рӯзи сеюм дар назар гирифта шуданд. бозии ҷавобии даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон ва албатта он рӯз яъне рӯзи сеюм мо иштирокчиёни даври нимниҳоиро хоҳем донист. аз байни дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш, Равшан, Истиқлол, Иста Равшан, Хуҷанд, Вахш, Регарта даст, Шодмони Исо. ҳуҷуми навбати дастаи Равшан инҷо пурра анҷом дода нашуд. дар ихтиёри бозингарони клуби марказии варзиши Артиш. ҳанӯз 10 дақиқа аз оғози қисми дуюм гузаштааст ва мо то ҳол ҳуҷумҳои дастаи Равшанро намебинем. ҳарчанд клуби марказии варзиши Артиш чанд дафъа талош карданд барои созмон додани ҳамла ва ҳатто як бор то ба назди дарвозаи дастаи Равшан ҳам рафтанд дар ҳамин қисми дуюм. хуб дар нимояи майдони Равшан идома меёбад. Бақи Бахтиёр Азимов то охирум бориза мебарад Муҳиддин Одилов. ӯ натавонист субро дар ихтиёри худ нигаҳ дошта. ҳоло дарвозабони дастаи Равшан бо туп Евгений. имконият барои оғоз кардани аксул ҳамла. Сафаров бо туп. паси ӯро мебинем. бо мушкили туп аз майдон зада берун карда мешавад аз ҷониби бозингари дастаи клуби марказии варзиши Артиш ва ин бо эҳтимоли зиёд Вайсиддин Сафаров буд. На, бозингари шумораи 20 будааст ин Комрон Иброҳимов. оутор аз по афтонда мешавад ва бар муқобили ӯ қоидаи бозӣ вайрон шуд. Сиддиқ Аладҷон Раимов тупро дар майдон нигоҳ дошт. ҳатто пас дод дар аввалин расиши худ ба Матич, аммо Матич тупро аз даст дод. То ин дам ҳоло мо ҳамфарам бозии худи футболбози дида истодем дар хати ҳуҷуми дастаи Равшан. ҳамагари марказии тими Равшани Куловро ман дар назар дорам. Матич Кочо ин ки Матич Кӯё. Матич паси навбати ӯ Зизбек Аитов пас ба канор Моҷон Сафаров туп аз наздикои ӯ зада аз майдон берун карда мешавад. ва ҳоло акнун Шодӣ Муродов дубора омодагӣ мегирад барои тупро ба бозӣ даровардан.
نوبتی کلوب مرکزی ورزشی ارتش پرتو با مرکز جریمه‌گاه روشن رقابتی محمد جان رحیمов و محمد اسویف رو دیدیم. محمد جان رحیمов توپ رو گرفته تا می‌گذرونه پاس با ماتیچ داخل مرزای برای این بازیگر و چیکار میکند او بازیگری وضع میشود در حیاط دسته روشن کلوب. امیرجان سفرов بازیگر شماره 13 از بازی گرفته میشود و با جای او تحت شماره 17 بختیار ظریفов یکی از حملهگران با سرعت و یکی از بازیگران خیلی با مهارت در حیاط دسته روشن البته با میدان خواهد اومد. حمله نوبتی دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش با ضربه کنجی جنبست می شود. و اکنون یک امکانیت خوبی دیگر دارند بازیگران کلوب مرکزی ورزشی ارتش در دقیقه 60 دیدو. بازم بختیار با کنجی میدان نشتوبد همچون مسئولی ضربه جریمه‌وی ضربه استانداردی نیستش چی جریمه‌وی چی کنجی چی عموما همه چیز پرتاب از کنجی میدان باز هم فرصت داده نمی شود و این دفعه اوت است با فایده تیم کلوب مرکزی ورزشی ارتش. اسیدین سفرов پرتابی و از اوت اسلامبek اوت کار میکند. این البته نزدیک به ضربه کنجی هم هست یعنی به کنج میدان پرتاب به داخل جریمه‌گاه دسته روشن یوگنی توانست که توپ را بگیرد در این حالت. با ضربه او را میبینیم بختیار ظریفov کوشش میکند که فشار بیارد و بازیگران خط دفاعی کلوب مرکزی ورزشی ارتش اما موفق نشد نه او نه ماتیچ. حالا اکنون سگانه خط هجومی دسته روشن محمد جان رحیمov ماتیچ و بختیار ظریفov هستند. ببینیم که این سگانه چگونه بازی خواهند کرد در دقایق باقی مانده در نیم ساعتی که حالا است در پیش. Suları yok mu? رحیمov جمشید مقصودov توپ را از دست داد و اکنون حمله دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش آغاز می شود. بختیار پس او با مرکز اوت با فایده دسته روشن. دوید موتور اینجا در مرکز حالا کوشش میکند برای گرفتن توپ موفق نمیشود در این حالت. هجوم نوبتی کلوب مرکزی دوم می‌یابد از کناری راست بسیار پاس خوب جانبی اسیدین سفرov توپ را در اختیار خود نگه می‌دارد و اوت و فایده روشن. اینجا چی شد؟ دکتری دسته دعوت کرده میشود در مرکز میدان یکی از بازیگران از پای افتیده است. بازیگر دسته کلوب مرکزی ورزشی ارتش البته داوری مرکز نصرالله کبیرов حالا رفتی بازی را منع میکند برای این حالتی به میان اومده. صحنه تکرار رو میبینیم.
баъди бархурди Шодӣ Муродов бо бозингари дастаи клуби марказии варзиши Артиш. Чунин ҳолат пеш омад, ки бозингари дастаи клуби марказии осеб гирифт ва аз пой афтид. Ҳоло бо кӯмаки духтурон ҳатто ӯ ба по бархеста наметавонад. Абдулло Шарипов ба по бармехезад ва ҳоло духтурони наста муайян мекунанд, албатта ки ӯ то куҷо осебаш ҷиддӣ аст, вале аз ин ҳаракатҳои ӯ чунин бармеояд ки Абдулло Шарипов дигар бозиро идома додан наметавонад. ҳар ҳол мо аз пеш чизе намегӯем ва бояд бигӯем ки дар ҳайати эҳтиётии клуби марказии варзиши Артиш ба ҷуз аз Муҳиддин Одилов ва Муҳаммад Исоев, ки аз ҳайати эҳтиётӣ дар оғози хизматгирӣ ба майдон омада буданд, боз Ҷунубек Шарипов, Суайли Муллоев, Муҳаммад Иқбол Давлатов, Шероз Шарипов, Азимҷон Юнусуда, Шаҳбоз Ҳабибов ва Ориёнмеҳр Холикзода ҳастанд, ки албатта Шамс Қосимов ёки Шамсиддин Қосимов сармураббии ин даста метавонад аз онҳо дар идомаи ин рақобат истифода намояд ва албатта ки бозигаронро иваз кунад. ҳуҷуми навбатии клуби марказии варзишро мебинем аз канор, боз як паси дигар ва Камол Сиддиқ ходиябозиро вайрон накард, магар акнун инҷо ходиябозӣ вайрон мешавад. боз яке аз бозингарони дигари клуби марказии варзиши Артиш дар замин хоб аст. خب بالا دروازه‌بان دسته روشن توپ رو بازی می‌دارن اکنون вазъияти стандартӣ ба фоидаи бозингарони равшан. боз як тағйироти дигар. таҳти шумораи 23 Ҷамшед Махсумов ҳоло тарки майдон мекунад ва ба ҷои ӯ рақами 7 Ҷамшед Муродов ба бозӣ ворид хоҳанд гашт. яъне ҳоло ду Ҷамшед якдигарро иваз мекунанд дар ҳайати дастаи равшан. Ҷамшед Муродов ба ҷои Ҷамшед Махсумов. албатта дар бораи бозингарони ҳайати эҳтиётии дастаи равшан ҳам мешавад ки гап занем, вале ҳоло дар мавриди ин зарбаи ҷаримавӣ хоҳем гуфт ки партоб карда шуд ба ҷаримагоҳи дастаи клуби марказии варзиши Артиш ва дарвозабон ниҳоят Шорухҷон Ишмутаев тӯбро ба дасти худ мегирад. Анани Ҷулиус паси дарози ӯ ба хати ҳамла суръатафзоиро мебинем дар иҷрои Муҳиддин Одилов ва ӯ метавонад дар рақобат бо Самуэл Офори ба пеш гузарад ва тӯбро бигирад, аммо дар иҷрои пас иштибоҳ кард. аут ба фоидаи клуби марказии варзиши Артиш. ки қоидавайронкунӣ ба ҳисоб гирифта мешавад. агар чунин бошад, пас корти зард ба Анани Ҷулиус. барои хавфнок бозӣ карданаш бар муқобили Муҳаммадҷон Раҳимов. хавфнок амал кардааст Ҷулиус ва ба ин хотир ҳоло ӯ корти зард мегирад. ҳарчанд Шамсиддин Қосимов сармураббии дастаи клуби марказӣ фаҳмонд доварро ва бо ин роҳ мехост ин корти зардро бекор кунад, аммо нашуд.
исоев брона онқадар дур кард аз ҷаримагӯи дасташ, вале ба ҳар ҳол ҳуҷуми навбатии дастаи клуби марказии варзиши артишро мебинем. Бозам дарвозабони Равшан дар пеш аст, имкон барои задани зарбаи рост ҷониби дарвозаи рақиб, аммо дар ин вазъият Девид Мутор иҷоза надод. Бахтиёр Зарипов сурамавзӯю аз байни ду нафар ва таваккалкорӣ накард дар ин вазъият Шорух Ҷонеш Бутаев, балки кӯшиш намуд то тӯбро аз майдон зада берун намояд. Бердимmi? Yok yok. Yok. бозингари дигар омода шудааст аз ҳайати эҳтиётии клуби марказӣ ва ин Ҷонибек Шарипов аст. дувар дар даст ки сурх дорад, ба кӣ нишон медиҳад? Ба сармураббии клуби марказии варзиши артиш магар? На, фикр мекунам ба ёвари ӯ дод. Ба Файз Давлатов. Муҳаммадҷон каме саросима шуд ва тӯбро аз даст дод Музингар. тӯб дар ихтиёри бозингарони Равшан аз нав Матич Муҳаммадҷон Раҳимов сиё партови навбатӣ ба маркази ҷаримагоҳ, аммо Шодӣ Муродов иштибоҳ кард. Шодӣ Муродов умуман дар ҳамин бозӣ аз 10 пас 8-ро хато дод. ҳамин гуна мо натиҷагирӣ кардем, он чиро ки дидем албатта. дар умум ӯ яке аз бозингарони насосии даставаи ҳисоб меравад. ҳолати офсайд аст ё не? бале, аллакай кӯмакдовар байрақчаи худро боло кард ва довари марказ садоштаи худро баланд намуд. тағйиротҳои навбатиро мебинем. дар ҳайати клуби марказии варзиши артиш Абдулло Шарипов аз майдон гирифта мешавад ва хуб ҳоло Ҷонибек ба ҷои ӯ ба майдон меояд. Ҷонибек Шарипов. ва тағйироти дуюм чунин аст ки бозингари шумораи 4 Комрони Мирзохон аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ бозингари шумораи 9 Шаҳбоз Ҳабибов вориди рақобат мешавад. Капитани дастаро гирифт дар ин вазъият Шамсиддин Қосимов аз майдон. яке аз бозингарони дигари дастаи клуби марказии варзиши артиш боз ҳам дар замин хоб аст. дар қисми дуюм чунин ҳолат хеле зиёд меуфтод. инҷо кӯмакдовар харашдовари чаҳорум ва комиссари бозӣ бо ёвари мураббӣ баҳс доранд. аз ҳама ҷои ҷолиби қисми дуюм аз ин ҳолат аст ва онҳо ёвари мураббиро аз майдон берун карданд. он нафареро ки довари марказ Насрулло Кабиров корти сурх дод, вале ӯ мебинем инҷо итоат накарда истодааст. албатта ин дарди сар шуда метавонад барои клуби марказии варзиши артиш, ё ҷарима ё кадом як таҳрими кӯчак, умуман аз рӯи қоидаву қонуне ки ва умуман ҳамон чизе ки федератсияи футболи мамлакат муайян кардааст. ин то ман як нафари дигар будааст. ман дар назар доштам ки бо эҳтимоли зиёд ин Файз Давлатов аст, аммо на, бо эҳтимоли зиёд ин Асадулло Норов аст ки ҳоло корти сурх мегирад. баҳсҳои худро ӯ идома дода истодааст бо комиссар инҷо. ба ин хотир рафти бозӣ манъ карда мешавад. Салом алейкум, насос сенч корона. Я, блядь, да кулиси дома бизон, блядь. ҷо акнун ҳоло тӯб ба заут ба бозӣ дароварда мешавад. ба бозӣ идома меёбад. зарбаи бозигари дастаи Равшан ба худи ҳамластааш бархӯрд. ҳатто дар ин вазъият
ва назди ҳамластаи худ нарафт ба хотири фаҳмидан ки чӣ гуна аст вазъият. маълум шуд ки Шодӣ Муродов метавонад ба по бархезад. зарбаи сахт дар иҷрои Азимҷон Юнусзода будааст. Масалан дар иҷрои Ҷамшед Мурод. аммо чаро Ҷамшед Муродов ин гуна зарба зад? хотири оне ки довар зарба ҷаримавӣ таъин намуду асабӣ шуд, чӣ шуд? мо нафаҳмидем ниҳоят. агар эътироз буд ин ба зарбаи ҷаримавӣ ки гузошта шуд, пас довар бояд ба ӯ корти зард медод. бозӣ бар муқобили бозингари Равшан вайрон мешавад. муқобили Дэвид Моътод. ту ба бозидар оварда мешавад ва акнун идома меёбад рақобат. умедвор мешавем ки нофаҳмиҳое ки буд то ин дамон ҳама бартараф шуд. Бахтиёр Зарипов кӯшиши ӯ туп дар дасти дарвозабон. 15 дақиқа дигар то поёни вақти асосии бозии дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Равшан. ва ёдовар мешавем ки ин танҳо бозии аввал аст дар даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон. дастаи Равшан дубора ба ҳамла хоҳад рафт. Матич тупро гирифта натавонист. Ҷонибек Шарипов. зарбаи ҷаримавӣ дар маркази майдон қоидаи бозӣ вайрон мешавад бар муқобили ӯ. аут ба фоидаи клуби марказӣ. то ба бозидар оварда мешавад. пас Янани Чулиус ба марказ бол аз канори рост ҳамларо идома медиҳад Ҷонибек Шарипов. паси ӯ мисоли навбатӣ ба ҷаримагоҳи Равшан ва дифогари марказӣ дастаи Равшан ин ҳолатро бартараф кард. аксу ҳамларо мебинем дар иҷрои бозингарони Равшани клуб. бо туп қарор дорад дар ин вазъият Азизбек Аитов. паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. зарбаи Бахтиёр Зарипов аммо дарвозабон бармегардонад. Шоҳрухҷон Лешбутаев дасташро наҷот дод. Азизбек боз як партоби дигар имконият ва туп аз майдон берун шуд. дар ин ҳолат Комрон Иброҳимов охирин дифогари дастаи клуби марказии варзиши Артиш тупро зада аз майдон берун кард ва зарбаи кунҷӣ барои дастаи Равшани клуб ба миён меояд. ҳолати авваларо мебинем. паси чӣ қадар олӣ дар иҷрои Азизбек Аитов, аммо Бахтиёр Зарипов дар аввалин расишаш кӯшиш кард ки зарба занад. на танҳо зарба, балки ҳатто гол. ҳоло тағйироти навбатиро мебинем. Иброҳимов аз майдон гирифта шуд шумораи 20 ва ба ҷои ӯ рақами 66 Муҳаммад Иқбол Давлатов ба майдон омад. партоби навбатӣ аз кунҷи майдон. Муҳаммадҷон Раҳимов тупро ба бозӣ даровард. Азизбек Аитов зарба дар иҷрои ӯ. на ин танҳо пас буд ки он ҳам бартараф шуд. рақобати Азизбек Аитовро мебинем муқобили Ҷонибек Шарипов. Ҷонибек тупро гирифт ва аксҳуҷуми дастаи клуби марказӣ метавонад оғоз шавад. дар ҳайати эҳтиётии дастаи Равшан бозингарони дигаре ҳастанд ба монанди Азизбек Султонов. хуб боло ҳамлаи навбатиро мебинем. имконият аст барои Бахтиёр. зарба туп аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. ду имконияти беҳтарин танҳо дар 2 дақиқа барои Бахтиёр Зарипов, аммо аз ҳарду ин ҳолат истифода накард ва ҳардуи ин фурсатро бо пасҳои зебои худ Азизбек Аитов барои Бахтиёр Зарипов созмон дод, аммо Бахтиёр онҳоро истифода карда натавонист. Асидин Сафаров паси ӯ ба марказ. Анани
رسیدین پس نوبتی رو میبینیم. قوده بازی ویران میشود نزدیک به خط جریمه‌گوی دسته روشن کلوب. دیوید موتور قوده بازی رو ویران کرده است در این وضعیت. ضربه جریمه ویولو بعد چند لحظه دیگر اجرا خواهد شد. اما شما خواهیم دید که از چنین امکانیت اکنون چطور استفاده می‌برند شاگردان شمس‌الدین قاسموف. در رفت بازی امروز اولین بار این گونه امکانیت به میون می‌آید. بسیار آمادگی جدی دیدن بازیگران. اسلامبек исоқҷонов дар назди тӯб қарор дорад. ӯ метавонад зарба бизанад, метавонад пас бидиҳад ва метавонад ки ҳар кори дигаре ки худ ё бихоҳад анҷом бидиҳад. зарбаи заминӣ дар иҷрои исломбек ва зарбаи навбатиро мебинем ҷониби дарвозаи равшан. ҳар ду зарбаҳо ҳам аз дарвоза хеле дур буданд. зарбаи дуюмро бахтиёр اجرا کرد بختیار عظیموف، ولی انتخابی بازیگری خط هجومی دسته کلوب مرکزی اسلامبek исоқҷонов خیلی عالی بود. او انتخاب کرد که از زیر پای بازیگران روشن ضربه بزند. فکر کرد که آنها تقریبا 1 متر بلند جایش میکنند اما چنین نشد. محمدجان رحیموف حرکتی او به مرکز می‌خواست 2 نفر رو فریب بدهد ولی موفق نشد. جونیبек шарипов сурат афзои навбати дифоъгари канории клуби марказиро мебинем. вайсиддин сафаров ҳамларо идома хоҳад дод. паси ӯ ба марказ. ҷонибек шарипов партоби ӯро мебинем. исломбек пас боз ҳам ба канори ҷаримагоҳ. як партоби дигар тӯб дар дасти евгений гритсенко. шамсиддин қосимов нигарон аст аз ин бозе ки ҳоло шогирдони ӯ нишон дода истоданд. هجومی نوبتی دسته روشن. پرتاب از آب میشود یا نه؟ بله سوربان غیاس اینجا توپ رو به بازی در آورد و پرتاب نوبتی او توپ از میدان بیرون شد. камтар аз 10 дақиқа дигар то поёни вақти асосии бозии дастаҳои клуби марказӣ варзиши артиш ва равшани клуб боқӣ мемонад. ҳисоб 0-1 гамоно ва ёдовар мешавем ки ин танҳо бозии аввал аст дар даври чорякниҳоӣ байни ин дастаҳо. идома меёбад ҳуҷуми клуби марказии варзиши артиш ва зарбаи кунҷӣ барои бозингарони мизбон. то охир талош карда истоданд бозингарони ин тим ки ҳисобро баробар намоянд. шарипов партоби ӯ аз кунҷи майдон. офори аввалин шуда ба ту мерасад дар ин вазъият.
ҷамшед муродов тубро аз ҷаримагоҳи дастаи равшан дуртар намуд, вале ҳамлаи клуби марказӣ идома меёбад. Анани зарба дар иҷрои ӯ Азизбек Аитов сад гузошт ва бартараф шуд ин ҳолат. Муҳиддин Одилов кӯшиши навбати бозингарони мизбон, тӯб дар майдон боқӣ мемонад ва зарбаи кунҷӣ ҳаст ё нест? На. дарвозабони дастаи равшан ва бозингарони дастаи равшан инҷо бовар кунониданд кӯмакдовар ва довари марказиро ки тӯб аз майдон берун нашуда буд дар он ҳолат. садаи шакдовар баланд мешавад. инҷо мухлисони дастаи равшан эътироз доранд. то ба бозӣ дароварда шуд. Мамаҷон Раҳимов ярбора тӯбро мегирад, ҳоло пасиё ба марказ. оғоз як ҳуҷуми дигари дастаи равшан. ҷамшед муродовро аз пой афтонданд инҷо дар марказ. дар ихтиёри бозингарони равшан боқӣ мемонад. бозингари дигар инҷо Шоди Муродов ин дафъа аз пой меафтад. ҳоло як каме нофаҳмӣ байни бозингарон акнун ба миён меояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба ин вазъияти стандартие ки ҳоло ҳаст барои бозингарони равшан. Муҳаммаҷон Раимов омода мешавад ва тӯбро ҳам омода мекунад ӯ барои задани зарба. фудиё ба танҳоӣ дар назди тӯб қарор дорад. зарба ҷониби дарвоза ва ҳолати хеле хавфнок, аммо дарвозабон Шоҳрухҷон Эшбутаев ин дафъа бармегардонад зарбаи Муҳаммаҷон Раимовро. тасаввур кунед ки агар ин зарба ҳам гол мешуд, ду гол аз зарбаи ҷаримавӣ, ду голи зебо дар иҷрои Муҳаммаҷон Раимов. вале ин дафъа дарвозабон Шоҳрухҷон Эшбутаев баргардон зарбаро ва акнун зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони равшан аст. боз худи Муҳаммаҷон аз кунҷи майдон тӯбро ба бозӣ медарорад. партоби ӯро мебинем ба марказ. Девид Моутор кӯшиши ӯ, аммо дар задани зарба муваффақ намешавад ин бозингар. фоидаи бозӣ вайрон шуд аз ҷониби бозингари равшан. дар ин ҳолат тағйиротҳо дар ҳайати дастаи равшан анҷом дода мешаванд. бозингари шумораи 9 Матичкочо аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ таҳти шумораи 31 Масрур Қиёмиддинов ба майдон мебарояд. хуб, тағйироти дигар ин аст ки таҳти шумораи 63 бозингар аз майдон гирифта мешавад. Шодиҷон Муродов ва ба ҷои ӯ бозингари шумораи 70 Мочич Кристиан вориди рақобат хоҳад шуд. дар ҳайати эҳтиётии равшан боз боқӣ мемонад онҷо Муҳаммаҷон Мираҳмадов. хуб, Салом Ашо Муҳаммадов, Муҳаммадрави Раҳматуллоев, Андрей Маркович, Азизбек Султонов. Бахтиёр Зарипов ба майдон омад, Ҷамшед Муродов ба майдон омад, бало Масрур Қиёмиддинов ва Мочич Кристиан низ вориди бозӣ шуданд. Раҳимов тӯб аз майдон берун мешавад. давот ба фоидаи дастаи равшан аст. инҷо дақиқаи 89 рақобат идома меёбад. барои дастаи равшан ҳоло аз ҳама муҳим ин аст ки бозиро
бо пирӯзӣ ҷамъбаст кунад. яъне гол сар надиҳад. барои ин тамоми талоши худро карда истодааст даста, махсусан сармураббиён Масуд Назарзода. аммо бозигарони клуби марказии варзиши Артиш низ барои баробар кардани ҳисоб талош доранд. ҳоло ҳамлаи онҳоро мебинем. Муҳтор аз ба Муҳаммадҷон Раҳимов. паси ӯ ба хати ҳуҷум, аммо иштибоҳ буд ин пас. аут ба фоидаи дастаи равшан аст ва бозигарони ин тим акнун дигар ҷои саросима нестанд ва онҳо пурра таваҷҷӯҳ доранд ба он ки чӣ гуна вақт пушти сар шавад. охирин сонияҳои вақти асосӣ ҳоло идома дорад. зарбаи дарозабони равшан. албатта довар чанд дақиқаи дигар илова хоҳад кард ва он дақиқаҳои иловагӣ шонси охирини бозигарони клуби марказӣ мешавад барои баробар кардани ҳисоб. аут ба фоидаи равшани кулоб. вақт ба поён расид. 6 дақиқа илова карда мешавад. 6 дақиқа ба вақти асосии бозии дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва равшани кулоб. ҳоло тими равшан дар ҳуҷум қарор дорад. инҷо тӯбро гирифтанд дифоъгарони клуби марказӣ. Камол Сиддиқ пас медиҳад ба Бахтиёр Азимов. ба ҳуҷум хоҳанд рафт бозигарони клуби марказӣ ё на? тӯб зада аз майдон берун карда мешавад аз ҷониби бозигари равшан. Азимов партоби ӯ аз аут. Ҷерард Вакинде. паси ӯро мебинем ба хати ҳамла. Ҷӯлибек Шарипов инҷо натавонист тӯбро дар майдон нигаҳ дорад. аут ба фоидаи клуби марказии варзиши Артиш аст. шогирдони Шамсиддин Қосимов охирин кӯшишҳои худро анҷом медиҳанд. партоби Ҷонибек Шарипов аз аут. бозигузории навбатиро мебинем. 3 нафар аз бозигарони равшан фишор меоранд ва бо як зарба тӯб аз назди ҷаримагоҳи дастаи равшан дур карда мешавад. Бахтиёр Зарипов фишор меорад барои гирифтани тӯб ва ӯ муваффақ мешавад ки бидуни қоидавайронкунӣ тӯбро бигирад, аммо дар иҷрои паси навбатӣ иштибоҳ кард. Шарипов боз як ҳамлаи дигари клуби марказии варзиши Артишро мебинем. Офори аз пои ҳафти тӯб ба дасти ӯ расид ё не? довар иҷоза медиҳад ки бозӣ идома биёбад. Сурбон Ғиёсов. Муҳаммадҷон тӯбро дар майдон нигаҳ дошт, аммо натавонист дар ихтиёри дастааш нигаҳ дорад онро. Анани дар маркази майдон бар муқобили ӯ қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз ҷониби Масрур Қиёмиддинов. бозӣ идома дорад. фурсат барои задани як зарба ҷониби дарвозаи клуби марказии варзиши Артиш имкон буд дар он ҳолат, аммо Исломбек ҳоло акнун ҳамларо идома медиҳад аз канор. Асиддин Сафаров паси навбати ӯро мебинем. Исломбек бо тӯб ҳуҷумро то рафт печидатар карда истоданд бозигарони клуби марказӣ. акнун партоб мешавад ба ҷаримагоҳ. фурсат барои задани зарба набуд дар он ҳолат. Бахтиёр Азимов, Ҷонибек Шарипов то охир мубориза мебарад ин бозингар. аут ё ин ки зарбаи кунҷӣ. фикр мекунам зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи клуби марказии варзиши Артиш ба миён омад. бале, Ҷонибек Шарипов ҳадафаш зарбаи кунҷӣ кор кардан буд, муваффақ шуд. ҳоло Вайсиддин аз кунҷи майдон зарба хоҳад зад. партоби ӯ ба ҷаримагоҳи равшан. зарба ҷониби дарвоза. тӯб дар дасти
дарвозабон Евгений Гриценко. Бахтиёр Зарипов. Суръати баланд дорад ин бозингар. Паси ӯро мебинем ҷониби Масрур Қиёмиддинов. Аммо дарвозабони клуби марказӣ ҳам ба пеш омадааст дар ин вазъият. Ва тӯб аз майдон берун мешавад. Аут ба фоидаи дастаи Равшани Кулоб. Муҳаммаҷон Раҳимов шубразад ба бозӣ медарорад. Масрур зарбаи ӯ ва зарбаи кунҷи навбатӣ ба фоидаи бозингарони Равшан. муҳаммаҷон Раимов аз кунҷи майдон зарбаи кунҷиро иҷро хоҳад кард. партоби ӯ бартараф шуд ин ҳолат. Асиддин Сафаров дар миёни ду бозингари дастаи Равшан талош мекунад барои гирифтани тӯб ва ӯ муваффақ нашуд. ҳоло Исломбек як поғиҷи хавфнок анҷом дод, аммо боз ҳам ӯ ба тӯб нарасид. суръатафзои навбатӣ муҳаммаҷон Раимов дар ҳолати офсайд нест ин бозингар ва дар ҷаримагоҳ бо тӯб қарор дорад. метавонад пас бидиҳад. на ӯ танҳо тӯбро ба ақиб ирсол карду халос. Масрур Қиёмиддинов паси навбатӣ ӯ бартараф мешавад. Азизбек Ҳаидов тӯбро пурра аз даст дод. ҷонибек Шарипов метавонад акнун ҳуҷуми клуби марказиро оғоз намояд. танҳо 1 дақиқаи дигар то поёни вақти илова кардаи довар боқӣ мондааст. бо суръати баланд ба пеш мераванд бозингарони клуби марказӣ. партоб ба ҷаримагоҳ, дарвозабон ба пеш меояд ва тӯбро ба дасти худ мегирад. дифоъгари дастаи Равшан носеб гирифтааст. саҳнаи такрорро мебинем. Зорбон Ғиёсов инҷо албатта ки ба по бармехезад. офсайд. вақти илова кардаи довар ба поён мерасад ва ба хотири он лаҳзае ки дар ҷаримагоҳи дастаи Равшан буд шуяд довар 30 сония дигар ҳадиақал фурсат бидиҳад. зарбаи Эшбутаев. рақобат дар маркази майдон. ҷамшед Муродов поғиҷи навбатии ӯро мебинем. Насрулло Кабиров омодагӣ мегирад барои садоиштаки худро баланд кардан ва ин тавр ҳам мешавад. акнун бозии аввал дар даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистон байни дастаҳои клуби марказии варзиши артиши Душанбе ва Равшани Кулоб ба поён мерасад бо ҳисоби 0-1 ва голи ягонаро дар ин дидор Муҳаммаҷон Раимов дар дақиқаи 7 аз зарбаи ҷаримавӣ зад ва як голи зебое буд дар иҷрои ӯ. акнун дастаҳоро бозии ҷавобӣ рӯзи 3 август интизор аст дар Кулоб арена дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кулоб ва онҷо маълум мешавад ки аз ин ҷуфт кадом даста ба даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистон роҳ хоҳад ёфт. мо инҷо гузориши мустақими хешро ба анҷом мерасонем. ташаккур ки ин рақобатро бо мо тамошо кардед. Иномиддин Аҳмадзод бо ҷамъи ҳамкорони техникиам дар хидмати шумо будем. то дидорҳои дигар сарбаланду пирӯз бошед ва инҷо шумо метавонед беҳтарин лаҳзаҳои ин рақобатро бубинед. хайр.
Yaxşı, yemədi, qoymadı.